қиссаи пандомӯз. Суҳбат байни духтар ва писар. духтар пурсид: як чиз бигӯям, қавл бидеҳ ки асабонӣ нашавӣ. писар гуфт: дуруст аст, бифармо, бигӯ. духтар гуфт: бародарам ҳафта пеш хоҳари туро дида ва аз ӯ хушаш омадааст, дӯст дорад ҳамроҳаш ҳарф бизанад. писар гуфт: чиҳо мегӯӣ? баъд карда ҷоғашро мешиканам. ӯ чӣ коре аст ки бо номуси ман қудрат карда нигоҳ кунад? духтар гуфт: пас дигар бо ман ҳарф назан. писар гуфт: чаро? духтар бо сухани маҳкам ҷавоб дод: чунки ту ҳам ҳоло бо номуси бародари ман ҳарф мезанӣ. маро фаромӯш кун ва бирав нигаҳбони номуси худат бош ва ба номуси дигарон коре надошта бош. нуқтаи ахлоқӣ аз ин панд. бале, ба дурустӣ ин достон барои касоне аст ки барои номуси дигарон монанди гург даранда ҳастанд, аммо то ба номуси худашон ки расид, шер мешаванд. расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам фармуданд: ҳеҷ яке аз шумо муъмини воқеӣ нахоҳад буд то он ки дӯст дошта бошад барои бародари хеш он чиро барои худ дӯст медорад ва меписандад. саҳиҳ бухорӣ.